Писарякам. Ту ҳолиам хом нестӣ? Ёта ҷон, дата ҷонум хом набуд, барачора ҳисоб кардам. Ина таом шумо пишин, таом хом давори таом якон кас гуфта пишин торике. Писар даям. О, мемирам да тохе, ҷони ман куш, пага мебарам та прогулка мерем, ҳама ҷо мебарам, шоколадат мехарам, гулат мехарам. Э ҷон, я сурата рой кини, ҷакат тоба кайф кунем. Чӣ гапайка? Занат мефурам? Мур ба ҳам рӯзат касофати ҳару дафташ худа пага дарзай. Касфатак ёхронги. Мучашка, баки мучашка. Анам хе. О, падили макач, анам хе бобка. Бачаам, чӣ бахом нестӣ? Бикуш бачаҷон хӯра, пага саҳар дарс даҳӣ. Чиай? Пула ба хуби дала белем пуш? Даксе кунчай ма саат мон ман пага да мактаб обед мекунам.